ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. мавсими футболи тоҷикистон рӯзҳои 6 ва 7 апрел шурӯъ мегардад ва дастаҳо дар даври аввал бо ҳам қой месанҷанд. ба ҳамин хотир мо имрӯз ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе омадем ва ин ҷо чемпиони 12-картаи тоҷикистон рекордсмени мо тайёрияшро ба мавсими нав ба поён мерасонад ва ба бозиҳо шурӯъ мекунад. мо ин ҷо омадем ки аз навгониҳои дастаи истиқлол ба шумо гӯем. аз омодагии он бо мо бошед. истиқлоли душанбе чемпиони 12-картаи тоҷикистон ҳамасола аз ҳама пеш ба мавсими нави футбол омодагиро шурӯъ мекунад. аммо соли равон нисбат ба солҳои пешин бо сабабҳои воқеии футболи меҳан каме шурӯъи омодагиро ба таъхир гузошт ки сабаби асосияш иштироки дастаи мунтахаби тоҷикистон дар бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё 2023 буд ки моҳи январ ва феврали соли равон дар қатар сурат гирифт ва ҳамчунин бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 мебошад. 10 нафар бозигарони истиқлол ки муҳаррики асосии ҳайати дастаи мунтахаби асосии кишвар ҳастанд, таърихи нави футболи тоҷикро бо ҳунарнамоии арзанда бо хатҳои заррин навиштанд. истиқлол ҳанӯз дар ин машқҳое ки дар пешоруи бозии даври аввали чемпионати мамлакат бо Истаравшан мегузаронад, ҳамаи бозигаронашро сарҷам карда натавонист. зеро боз дастаи мунтахаби олимпии тоҷикистон барои ширкат дар бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё гурӯҳе аз футболбозони истиқлолро бо худ бурд ва онҳо рахти сафар бастанд. нисбат ба соли гузашта истиқлол дар сохтори идоракунии худ тағйирот ба амал овард ки ба он 7 нафар шомил шуданд. муҳсин муҳаммадиев ҳам аз мансаби роҳбарии даста озод карда шуд ва ба дастаи вахши бохтар гузашт. дар охири сол истиқлол бо сармураббии даста Геннадий Черевченко ва ёронаш шартномаи худро дароз накард ва аз 16 марти соли равон ба вазифаи сармураббигии даста мутахассиси 46-солаи серб Никола Лазаревич таъин гардид. муддати шартномаи ҳамкорӣ бо мураббӣ 1 солро дар бар мегирад. роҳбарияти истиқлол бо тавсияи сармураббии нав ба ӯ ёрдамчонашро низ таъин намуданд. акнун Предрак Пешич, Ҷорҷи Коралич ва собиқ сарвони дастаи истиқлоли душанбе Дилшод Восиев кӯмак мекунанд. Никола Лазаревич барои мухлисони футболи тоҷик мутахассиси нав нест. ӯ солҳои 2012-2013, 2015 ва 2016 дар клуби футболи истиқлол ба ҳайси ёвар ва сармураббӣ фаъолият кардааст. ҳамчунин дастаи Хуҷанди Хуҷанд ҳам аз ин мутахассиси серб баҳра бурдааст. Никола 29 январи соли 1978 дар Сербия ба дунё омадааст. дорандаи литсензияи мураббигии про мебошад. ба ҳайси мураббӣ дар клубҳои Раднички Сербия, Шенжен БСУ ҳарду аз Чин, Ат-Таовуни Арабистони Саудӣ ва клуби футболи Қизилқуми Ӯзбекистон фаъолият кардааст. дастаи истиқлол аз 22 феврал то 8 март давраи омодагии худро дар Туркия баргузор намуд. ҳоло даста ба мавсим чӣ гуна омодааст? Что могу сказать по поводу моего возвращения уже? Сколько раз я в этом году приехал здесь, сколько раз уже приехал здесь и работал здесь. Кажется, Таджикистан стала моя вторая родина здесь. Поэтому я тоже очень рад. И когда разговаривал с директором команды, у меня не было сомнения вообще, чтобы обратно Истиклол и Душанбе и Таджикистан пришел. Уже вы на таджикском говорите, да? Сколько? Спасибо. Не, по чуть-чуть, да, камсика. Спасибо. Как подготовка идет? И вот скоро уже начинается чемпионат республики. Да, у нас более-менее, не могу сказать проблемы, но чуть-чуть недостаток было, что ребята от конца прошлого года уже сразу на сбор приехала. И слава Богу, что и хорошие результаты далеко пристигла там. Со сборной Таджикистана в чемпионате Азии. Мы все следили и радовались результатом, но после этого у нас мало было времени, чтобы ребята восстановиться и чтобы мы собрались пораньше. Если вы знаете, здесь уже многие команды, здесь уже начало года, начало сбор. Тоже
легионари пришли тоже попозже. И у нас, что бы сказал, мало времени было за подготовку. Мы сразу по нашего приезда здесь, после пару дней, Турцию. Да, там провели. Там провели сбор, играли 3 контрольных игры. Что касается этих игр и плюс восстановления после игры, значит, получается, у нас меньше чем 10 дней было подготовить команду. И имейте в виду, что и после Турции уже сборники были включены. Да, были на подготовку за это две игры против сборной Саудовской Аравии. Поэтому, что касается времени, у нас немножко было времени, чтобы все вместе поработали. Но мы надеемся, что мы успели из этого времени подготовить команду, прежде всего из наших идей, которые мы хотели имплементировать. И, конечно, что касается физики, что очень важно есть, что касается физики до начала сезона, мы думаем, что нормально набрали. дар ин даста тағйиротҳои ҷиддӣ ба чашм мерасанд. ба хади ҳуҷум омадани ҳамлагири нигериягӣ Блессинг Элеке, ки дар ҳайати дастаҳои машҳур ҳунарнамоӣ кардааст, метавонад ба ҳунарнамоии Истиқлол дар хати пеш боз як дурахши наве зам намояд. Блессинг дар тӯли фаъолияти худ дар клубҳои Генчербирлигии Туркия, Олимпияи Словения, Люцерни Швейтсария бозӣ кардааст. охирин клубе ки ӯ бозӣ кардааст, ин тими Кашима Антлерси Ҷопон мебошад. Белеке 28 сола буда дастпарвари Академияи Flying Sports ба шумор меравад. Белеке 3 рӯз пеш ба Душанбе расид ва баъди муоинаи тиббӣ бо Истиқлол то охири мавсими имсола шартнома баст. дар бозии таҷрибавии Истиқлол бо дастаи Регери Тадас ӯ таҳти рақами 9 бозӣ карда ба дарвозаи регериҳо 2 гол ҳам зад. истиқлол дастаи беҳтарин аст. Ман умед дорам, ки мо ҳамеша ғалаба мекунем ва барои пирӯз шудан омодаем. ман дар дастаҳои зиёде бозӣ кардам, ки аз байнашон Усани Кореяи Ҷанубӣ, Ашдоди Исроил, Люцерни Швейтсария, Биерскоти Белгия ва ниҳоят Кашима Антлерси Ҷопон ҳастанд ва акнун ба Истиқлол кӯмак хоҳам кард. ҳама шароитҳо хуб ҳастанд. шумо аллакай ба дарвозаи Регер Тадас 2 гол задед. сатҳи бозӣ чӣ гуна буд? албатта сатҳи бозӣ фарқкунанда аст. ин ҷо Аврупо нест ва муҳим он аст, ки дар ҳар бозӣ ғалаба ба даст оред. бозингарони Истиқлолро шинохтед? бале, бачаҳои хеле хубанд. бо рӯҳияи баланд бозӣ мекунанд. дар рафти мусобиқа боз якдигарро хуб меомӯзем. Истиқлол дар хати муҳофизат ҳам бозингари нав гирифт. яке аз онҳо футболбози ҷопонӣ Кейта Сузуки мебошад. Сузуки мавсими соли 2022-23 дар ҳайати клуби Даегу аз Кореяи Ҷанубӣ бозӣ карда 53 вохӯрӣ гузаронид ва 2 гол ҳам зад. шартномаи меҳнатиаш бо Истиқлол то анҷоми мавсими футболи имсоларо дар бар мегирад ва дар канори чапи хати дифоъ бозӣ мекунад. Кейта Сузуки 20 декабри соли 1997 дар Йокоҳама ба дунё омадааст. ӯ алҳол ба ҳайати даста ҳамроҳ нашудааст
ва ба наздикӣ ба ҳаят хоҳад пайваст. Дар Истиқлол Кейта Сузуки таҳти рақами 28 ба майдон мебарояд. канори рости хати ҳимояи дастаи Истиқлол ҳам нав мешавад. Славко Лукич аз кишвари Сербия дар ин мавқеъ соли равон ба Истиқлол кӯмак мерасонад. Славко аз ҳама бо таҷрибаю коридиятарин футболбоз дар ҳайати Истиқлол ба шумор меравад. футболи Осиё барои ӯ нав нест. ӯ дар ҳайати дастаҳои зиёди Ӯзбекистон ҳам бозӣ кардааст. Славко ба ғайр аз чемпионати Ӯзбекистон инчунин дар зодгоҳаш дар дастаҳои Црвена Звезда, Раднички ва Семедерево ҳунарнамоӣ кардааст. Лукич шод аст ки ба ҳайати Истиқлоли Душанбе омад ва дар ин даста бозӣ мекунад. Сначала добрый день всем болельщикам. Я долго играл в Узбекистане, я знаю насчет команды Истиклола, это очень серьезная команда, очень хорошие футболисты, которые все играют на сборной. В этом году сборная Таджикистана показала самую хорошую игру и показали и доказали, что надо обратить внимание на вот этот таджикистанский футбол. Я здесь пришел, который вам сказал, я играл 4 года в Узбекистане, играл напротив с тренером, я играл на САФ, на Манган, Коканд. И всегда у нас был разговор, ну, сейчас получилось, чтобы я здесь приехал. Ну, ребята приняли очень хорошо. Конечно, я уже все знают, они тоже меня знают из Узбекистана, у нас много знакомых. Все как. Я здесь чувствую себя как второй дом. Таджикистан? Да, согласен. Погода хорошая? Да, конечно. Истиклол ставит задачу выйти в следующий раунд Лиги чемпионов. Он может? Конечно. Вот у нас самая главная задача, чтобы на Лигу чемпионов показали себя и чтобы, конечно, вот этот чемпионат доказали, что здесь самая лучшая команда и дай бог получится. дар таърихи чемпионати Тоҷикистон аввалин бозингари бразилиягӣ имсол дар мусобиқаҳо иштирок мекунад. ин ҳам ба шарофати Истиқлоли Душанбе аст. шинос мешавем. Мурило Соуза, ним ҳимоятгари бразилиягӣ ки ду рӯз қабл ба Душанбе омад ва пас аз гузаштан аз муоини тиббӣ бо Истиқлол шартномаи яксола баст. Мурило Соуза 17 майи соли 1996 ба дунё омада 187 сантиметр қад дорад. дастпарвари клуби футболи Крузейрои Бразилия мебошад. дар чемпионатҳои Бразилия, Арабистони Саудӣ, Португалия ва Украина бозӣ кардааст. ӯ дар Истиқлол таҳти рақами 80 ҳунарнамоӣ мекунад. шинохти шумо аз дастаи Истиқлол? дастаи Истиқлол дастаи касбӣ аст. ба ман хеле писанд афтод. обрӯю нуфузаш ҳам дар Осиё баланд аст. роҳбаронаш ҳам хубанд. шодам ки ба ин даста омадам. шумо бори аввал дар Осиё ҳастед? бале, бори аввалам. ба шароит боду ҳавои Тоҷикистон мутобиқ шуда метавонед? бисёр олӣ аст. шаҳрҳои зиёд дорад ва марказ ин гуна зебо аст. душанбе барои ман мувофиқ аст. баъди 2 моҳ ҳамсарам ҳам ба ин ҷо меояд. шумо аввалин футболбози бразилиягӣ дар Тоҷикистон ҳастед. хуш омадед. дар ҳақиқат ман аввалинам. бисёр хуб. Видим, что в составе много легионеров, 3 вообще новых, но есть другие, которые играли за Истиклол. Как их состояние? Да, что касается легионеров, тоже могу сказать, что только пару дней назад мы комплектировали всю команду. Значит, они пришли, когда игроки из сборной уже были со сборной и готовились на игре с Саудовской Аравией. Да. Они пришли, сейчас все вместе тренируемся, и более-менее мы можем сказать, что мы довольны. Уровнем и физическим возможностям этих новых игроков. Прежде всего, у нас есть пришел нападающий Блессинг Алеки, который мы думаем, что
опыт большой есть у него. И он тоже играл в хороших клубах, да. Поэтому и думаем, и надеемся, что в этом сезоне он будет нам помогать. Это был наш выбор. Тоже на место отпорника у нас приехал бразилец Мурило. Тоже думаем, будет помогать. И на место крайнего права защитника пришел серб, который есть большой опыт, прежде всего из Узбекистана. Он пару лет назад играл в Узбекистане. Славко Лукич. Думаем, что тоже будет помогать нам. Новое старое имя есть Ларин. Уже качество него знаем от раньше. Думаем, на следующий круг он будет уже готов и тоже нам помогать. дар ҳолати истиқлоли душанбе ба машқҳо фаро гирифта шудани Манучер Ҷалилов аз он шаҳодат медиҳад ки ҳамлагар рӯзҳои наздик ба пуррагӣ ба мавқеи худ бармегардад. баъди табобат Манучер бо нерӯи тоза ба майдон хоҳад омад. дар бозии санҷишӣ бо дастаи Спартак-2 дар Туркия Манучер дар дақиқаи 72 ба ҷои Амадони Камолов ба майдон баромад. имсол маҳз набудани Манучер Ҷалилов дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ҷоми Осиё ба мо имкона дод ки голҳои бештаре ба дарвозаи ҳарифон занем. Амирбек Ҷӯрабоев ҳам баъди табобат ба майдони бозӣ бармегардад. ӯ имсол ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон баъди ҷароҳат бардоштанаш дар давраи омодагиҳо кӯмак карда натавонист. Амирбек давоми 2 соли охир дар ҳайати дастаи кедаи Малайзия ва Юнайтеди Филиппин бозӣ мекард. Истиқлол ки ба Амирбек ниёз дошт, шартномаи нави худро ба муддати 2 сол пешниҳод кард ва тарафҳо ба ифоқа расиданду мухлисони Тоҷикистон боз ҳунарнамоии муҷаллои ин бозингарро дар чемпионати Тоҷикистон хоҳанд дид. Амирбек Ҷӯрабоев аслан барои истиқлол бозингари нав нест. пештар дар мавсимҳои солҳои 2019-2020 ва соли 2022 дар ҳайати ин даста буд. хеле хуш ҳастам ки шумо дар майдон баромадед ва имрӯз боиз доред. Чӣ гуна саломатӣ аст? Саломатӣ шукр ҳаман аст. Уже стар кардам чихел ки машғулот ҳама без чихегум бе душворӣ уже машғул кардам. Баъд уже остоста ба форма омада истодам. чихел ки мебинен ӯ рӯз боизда 23 боиз кардам. Хиёл мекунам лигаи олида тайёрия пухта. хуб легионерҳои хеле зиёд омаданд. нисбати онҳо чӣ гуна ақида доред? легионерҳое ки омадагӣ ҳамаш сифати баланд ва фикр намекунам ки Истиқлол сифати пас легионер мебиёрад. барои ҳамин ҳар солангӣ бор ин команда хеле сахт ва хиёл мекунам боз ҳамаи кубокора ба даст биёрем. соҳиби ҷом шавед. соҳиби ҷом шавем. яъне мақсад боз чемпион шудан аст. ав дар лиги чемпионҳо чӣ? ба лига чемпионам аввалан группавой этап баромадан, баъд ки чихеле ки Истиқлол ҳама вақт задачаи чемпионӣ дорад. ба ҳайати дастаи Истиқлол баъди ҳунарнамои олӣ дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон Рустам Соиров баргардонида шуд. ҳамлагари ҷавон 2 мавсими охир дар чемпионатҳои Эстония ва Ӯзбекистон ҳунарнамоӣ мекард. ҳоло Рустам Соиров имрӯзҳо дар ҳайати дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон дар Қатар қарор дорад. созишномаи ҳамкорӣ миёни Истиқлол ва Рустам Соиров то охири мавсими соли 2025 ба имзо расонида шуд. Рустам Соиров қаблан дар Истиқлол дар мавсимҳои 2022 баромад намуда дар 46 бозӣ 26 гол ба самар расонидааст. Истиқлол боз бо як ҳамлагари ҷавон Меҳрон Мадаминов шартномаи худро сомон дод. ӯ бозиро дар ҳайати Томи Россия шурӯъ карда дар ҳайати Енисей ва Торпедо бозӣ кардааст. ҳоло бо бозингарони дигари Истиқлол дар ҳайати дастаи мунтахаби олимпӣ дар Қатар ҳузур дорад. муддати шартномааш
то анҷоми соли 2025 дар назар аст. истиқлол дар мавсими нав бо чанд бозигаронаш мисли Шаҳром Сулаймонов ва Ромиш Ҷалилов шартномаашро тамдид накард ва ин бозигарон дар ҳайати ҳосилоти фархор ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. Ҳайдар Сатторов ва Салоҳиддин Иргашев то охири сол ба тариқи иҷора дар дастаи Вахш ҳунарнамоӣ мекунанд. Шӯҳрат Шоназаров бошад ба тими Хуҷанд гузашт. ба ҳамин тартиб дар як соате ки бо истиқлол дар варзишгоҳи марказӣ будем, ҳамин маводро омода намудем. дар мавсими солинаи футболи Тоҷикистон дастаи истиқлол чунин ҳайат дорад. ба истиқлол дар мавсими нав барору комёбӣ хоҳонем. ба ҳамин тартиб дастаи истиқлоли Тоҷикистон барои чемпиони Тоҷикистон омода аст. аммо барои лиги чемпионҳои Осиё ин даста ният дорад ки боз легионерҳои навро ба даст орад, то ки шарафи Тоҷикистонро дар он беҳтар ҳимоя кунад. мақсадро шумо фаҳмидед, аз гурӯҳ баромадан аст. аммо мо умед дорем ки истиқлол аз гурӯҳ мебарояд, баъдан ба бозиҳои минбаъда меравад, аз бозиҳои ҳазфӣ ҳам мегузарад ва ба финал хоҳад расид.